осими орифпур ва ҳамҷоя мо забони тоҷикиро меомӯзем. умедворам ки рӯзи хубу хуше доред. қабл аз шурӯи дарси навбатӣ биёед як маротиба дарси гузаштаро ба ёд меорем. дарси қаблӣ мо дар бораи овози и ва и дароз суҳбат карда будем. бовар дорам фарқияти и дароз ва кӯтоҳро шумо дар хотир доред. аз ин рӯ ба такрори калимаҳое мепардозем ки барои аз худ кардан ба шумо дода будем. панир, инсон, ибрат, китоб ва ситора ин калимаҳое буданд ки овози и дар оғоз ва байн омадааст. моҳӣ, аҳолӣ, сабзӣ, дӯстӣ, бозӣ, қайчӣ ва сайёҳӣ ин калимаҳо ба воситаи ии дароз сохта шуданд. имрӯз мо бо шумо дар бораи овозе суҳбат мекунем ки дар бештари калимаҳо истифода мешавад. ҳатто алифбо бо ҳамин ҳарф оғоз мешавад. бале, имрӯз мо дар бораи овози а суҳбат мекунем. дар талаффузи овози а лабҳо иштирок намекунанд. ҷоғ поён фаромада фарохии даҳон калон мешавад. дар вақти алоҳида талаффуз шудани ин ҳарф забон ба худ ҳолати уфуқӣ яъне гаризанталӣ гирифта каму беш ҳамвор ва паст мешавад. ноги забон ба дандонҳои пасти пеш наздик шуда поён мефарояд, вале сахту тарангна мешавад. агар овози а бозада гуфта шавад, андак дарозтар талаффуз мегардад. овози а дар аввал, байн ва охири калима меояд. ҳоло биёед бо калимаҳое шинос мегардем ки бо овози а оғоз мешаванд. а, абр. дар ин калима а бозада талаффуз мешавад. аз ин роҳ онро каме дарозтар талаффуз мекунем. ҳавои кишвари мо асосан дар фаслҳои баҳор ва тирамоҳ абрӣ мешавад. анор. дар ин калима бошад а дароз талаффуз намешавад, зеро зада дар ҳиҷои дуюм аст. анор яке аз меваҳои хушхӯр ва болаззат мебошад. дар кишвари мо боғҳои хеле зиёди анор мавҷуд аст. ҳатто дар аксар хонаҳои заминӣ дар рӯи ҳавлӣ мо анор мекорем. анор асосан дар кишвари мо дар фасли тирамоҳ мепазад. аскар. дар ин калима овози а дар оғоз ва дар байн омадааст. аи дуввум тариқи зада хонда мешавад, яъне каме дарозтар талаффуз мегардад. аскарон дар тамоми давру замон барои ҳифзи буму марзи кишвар хеле шахсони калидӣ буданд ва ҳастанд. дар кишвари мо, яъне дар Тоҷикистон, ҷавонон аз синни 18 то 27 солагӣ ба сафи хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. ҳоло биёед бо чанд вожае ошно мегардем ки овози а дар байни калима омадааст. дар. дар ин калима овози а дарозтар талаффуз мешавад, зеро бозада омадааст. дарҳо асосан чӯбӣ, пластикӣ ва оҳанӣ мешаванд. дар кишвари мо аз ҳар намуди он дарҳо истифода мебаранд. пар. инҷо низ а дароз талаффуз карда мешавад. тамоми паррандаҳо бол доранд ва болҳо аз пар таркиб ёфтаанд. дар замонҳои қадим пар ҳамчун қалам истифода мешуд. эътибор додед? дар калимаи қалам овози аи дуввум дарозтар талаффуз шуд. қалам. дафтар. дар ин калима низ аи дуввум заданок талаффуз мешавад. имрӯз дафтар яке аз ашёи асосии хониш ба ҳисоб меравад.
дар бораи дафтар ҳарф задаму якчи ба хотирам расид. шумо барои омӯхтани забони тоҷикӣ дафтар ташкил кардед? ду дафтар лозим аст. яке барои навиштани калимаҳо ва дигар барои қайд кардани қоида. ҳоло мехоҳам дар мавриди ду калимаи дигар ҳарф занам ки овози а дар охири калимаҳо омадааст. хона. дар ҳар калимае ки овози а дар охири он меояд, ҳиҷои охир дарозтар талаффуз карда мешавад. лона. хона ва лона ду калимае ки тақрибан як мафҳумро ифода мекунанд. хона барои инсон ва лона бошад барои паррандаҳо сохта мешавад. умедвор ҳастем ки ҳеҷ хона ва ё лона дар олам вайрон намешавад. дӯстони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми дарси навбатӣ. чун анъана он чанд калимае ки дар дарс зикр гардиданд такрор мекунем то ин ки шумо дар дафтари луғататон онҳоро бинависед. абр, анор, аскар, дар, пар, қалам, дафтар, хона ва дар ниҳоят лона. бо шумо будам ман Осим Орифпур. То дарси дигар, худоҳофиз.